ЖД вокзал, город Махачкала. салому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Субҳ бахайр дӯстон. мо дар шаҳри Махачкала, ҷумҳурии Доғистон. ҳозир аз вокзали роҳи оҳанаш шиштем тарафи Дербент рафта истодаем. ба Дербент расидем. соғ саломат. боз навор мекунам барои шумо нафаре ки видеоҳои манро интизор ҳастед ва илтимос мекунед куҷое бошем навор гирем ба шумо пешниҳод кунем. мо аз шаҳри Махачкала баромадем, ба тарафи Дербент рафта истодаем. шаҳри Махачкаларо тамошо кунед. биноҳои нав зиёд шуда истодан инҷо, хусусан дар лави баҳр. тарабхона, ресторан. Да, Дербент, да. Стройка рафта истодааст. бинед чӣ хел бинои замонавӣ. сол то сол обад шуда истодааст. Машаллоҳ. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. имрӯз аз шаҳри Махачкалаи Доғистон ба воситаи қатора поезд омадем тарафи шаҳри Дарбанд ё Дербанд меган. шаҳри қадимтарин Дарбанд ки ин қалъаи бениҳоят қадима аст. дар инҷо барои дидани қалъа омадем. дар ин қалъаҳо солҳои қадим, солҳои пеш, ҳазорсолаҳо пеш чӣ қадар
баъзе подшоҳон хонҳо зиндагонӣ карданд. вақт фурсат намедиҳад дар ин ҳавои боронӣ ман як ба як гап занам. кадом киҳо зиндагӣ карданд, аз таърих дидан мумкин дар Яндекс даромада, аз таърих хонда. ман иншоаллоҳ дар поёни видеоам дар комментария пурра менависам оиди ан ҳами қалъаи кӯҳна. ана бинед ин шаҳри Дарбанд аст, шаҳри Дарбанд, ҷумҳурии Доғистон. Привет, друзья, здесь город Дербент, Республика Дагестан. Вот это старинная крепость. баъзе дӯстон мегӯянд илтимос ба забони русӣ каме ҳам фаҳмон, мо мехоҳем видеои шуморо ҳама вақт тамошо кунем, тоҷикиро намефаҳмем. баъд перевод мекунам, тарҷума мекунам ки фаҳманд. ана ин шаҳри Дарбанд аст, шаҳри қадима, қадимтарин, ин таърихи бисёр солаҳо дорад. шаҳри Дарбанд дар ҷумҳурии Доғистон. ана ҳозир медароем дар ин қалъаи кӯҳна. ина бинед, деворҳои ин қалъаро бинед. ба ман шахсан бозор, кӯча, парк гаштан онқадар маъқул нест. фақат ҷойҳои таърихия дӯст медорам. ҷойҳое ки дарьё бошад, баҳр бошад, кӯҳ бошад, сабза бошад. анам хеле ҷойҳоро дӯст медорам. дар шаҳр гаштан, дар кӯчаҳои шаҳр гаштан, дар тарабхонаҳо гаштанро дӯст намедорам. фақат агар хӯрок хӯрдан лозим бошад, баъд медароям ресторан, тарабхонаҳо. ай хеле дӯст намедорам дар шаҳр, дар кӯчаҳои шаҳр қадам задан. бинед шаҳри Дарбандро аз боло мебинед, аҷоибот аст. ина бинед, ако ҳаво гармӣ мешуд, офтоби бод дигар буд, хай шукр, борони раҳмат аст. ба ҳамаи додагӣ аллоҳ шукр. шаҳри Дарбанд. мо ҳозир аз поезд фуро омадем дар вокзал, такси қатӣ омадем то иҷара. таксист хеле гап зад, мега инҷаам ҳастанд тоҷикони ӯзбеконе ки муқими инҷо зиндагонӣ доранд, оила доранд. ман гуфтам мошоаллоҳ, ҳар ҷо бошанд, сиҳат саломат бошанд. медароем дохили ин қалъаи қадима, ин деворҳои бинед, деворҳои аҷоибот. ин қадар борон меборад, барф меборад. ина би қудрати аллоҳ ҳамин хел истодааст. бисёриҳо инҷо омада бо махсус экскурсоводҳоро пул медиҳанд, гид мегиранд, барое ки ба онҳо фаҳмонанд. ба ман шахсан лозим нест. ман хеле хуб медонам таърихи ин қалъаро, таърихи ин шаҳри Дарбандро хуб медонам. фақат вақт нест ман пурра фаҳмонам. видео дур ба дароз мешавад. ман дар поёни комментария менависам. нафарое ки мехоҳед фаҳмидан дар бораи ин шаҳри зебои қадимаи Дарбанд, мехоҳед агар фаҳмидан дар бораи ин қалъаи бинед ҳазорсолаҳо, ман дар поёни видео ҳатман дар комментария менависам. баъд аз ин ҷо мо мефаҳмем як масҷиди ҷумъахонии қадима ҳазорсолаҳо аст, ҳоло ҳам ҳаст. анамҷа иншоалло пешина ҳамҷа рафта мехонем. дар он масҷид бисёр нафарон, шахсони бузургон, олимони дини ислом онҷо намоз гузоштаанд. иншоаллоҳ ҳозир ин қалъаро мебинем. баъдан меравем. агар барвақт бошад то намоз ягонҷо хӯрок мехӯрем. агар вақти намоз бошад, аввал намоз мехонем, баъд хӯрок мехӯрем дар ягонҷо. ана ин архитектурни комплекс. хай одаме ки агар хоҳад ки пурратар фаҳмад, бо омада анам хел мехонад. шахсан таърихро касе хонда бошад, таърихи СССР, таърихи дини ислом, таърихи Бухоро, таърихи Ӯзбекистон, таърихи Тоҷикистон, таърихи Эрон, ана ҳамин чизҳоро ҳамаша мефаҳмад. ҳама ҷойҳои қадимаро
мефаҳмад, медонад. Дар ҷавонӣ хондем, кам кам дар ёд мондаанд. Ана баромадем. Салому алейкум рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бисмиллаҳи роҳмони роҳим. Ина дар омадем дохили қалъа. Анамин замин да мебинӣ? Анамин замин сангош, анаи деволо шаҳри Иерусалим рафта будем. Анам хе деворо дорад, анам хе санго дорад, анам хе билет мегира. Дар инҷо хонҳо хан мегӯянд. Бисёр зиндагӣ кардан шахсони бадавлати ҳамон вақта. Бисмиллаҳи роҳмони роҳим. Ина бинед, тоҷикои мо ина офтоба мегӯянд. Ана имну дар кинои Марьяма дида бошед. Ана хеле об мегирифтанд дар ҳамон масҷиди Иерусалим мемонданд, ки он вақта бисёраш боз лоӣ буданд. аз дасти ҳазрати Марьям меғалтад, мешиканад, чӣ қадр азият метиҳанд Марьямро, латукуб мекунанд ҳазрати Марьямро. ина ё оҳанӣ бинед, ино аз қадим то ҳозир ҳамин ҷо ҳастанд. ман барои шумо нишон медиҳам, метавонед тамошо кунед, ба дигарон фирихтонед ва дохранилише круглые. 17 век, 6-17 век, асри 6, асри 17. диде ҷое ки обро нигаҳ медоранд. ози аяк лав мебинем. ин хел ҷои таърихиро на ҳар кас омада, масалан вақт дорад, имконият дорад бубинад, тамошо кунед, ба дигарон фиристонед, ба фарзандони худ таърихро фаҳмонед, бидонанд чӣ қадар гузаштаҳои тоҷику узбек мисол шахсони бузург буданд, дар куҷоҳо зиндагӣ мекарданд. ана бинед, ана ҳамино ҳамаш қадима ҳастанд. дидед, баъзеаш шик ҳастааст, аммо ҳамино ҳазорсолаҳо таърих доранд. барои ҳамин бидонед. чихел мо қалъаи Ҳисор дорем. қалъаи Ҳисорам таърихи бузурге дорад. агар таърихаша хонед худ ба забони тоҷикӣ хо русӣ хо англисӣ, ниҳоят таърихи бузург дорад. ана ин қалъарам таърихи бузург дорад. бинед чӣ хел сохтаанд, ки ин қадар барфу борон меборад. ҳамин хел хушрӯй истодааст. дар ҳамин Иерусалимам ҳамин се масҷиде ҳаст. масалан масҷидул ақсо якеш, ин хел заминаш ан хел бо санг ан хел чӣ карда шудааст ҳавлияш. бисмилла. ҳар ҷо ки онҳо зиндагонӣ мекарданд, бинед ин деворҳоро бинед, қадар деворҳои мустаҳкам ту ҳол истоданд. ана инҷа ҷои боғи, ҷои истироҳати фароғатишон, шахсоне ки ҳамон вақта подшоҳон, хонҳо сайёҳон, туристҳо зиёд меянд. ҷа Доғистон меянд, Махачкала ва меянд. бинед аз боло шаҳр чӣ хел хушрӯ дида мешавад. аз болои ҳамин қадар дар баландӣ сохта шуда ин қалъа, ки аз боло назорат мебурданда.
پایان همین شهر دربند رو. شهر روز به روز ترقی کرده است. نهایت شهر خوشرو. بینید ساختمان‌های نو با نو. از شهر مخچکالا پویز میآید 2 ساعت یا 2.5 ساعت. پویز مثال قولای خوبتر است برای اومدن اینجا. ببین مالون میشینی اومدن میگیری. تو سیاحان زیاد میآیند از تمام دنیا میآیند. ولی این وضعیت ها این خیلی در وضعیت های تنجی سیاحان همه بسیار می اومدن که اینجا گشت و گذار کردن مشکل بود. حاضر هم پر از سیاح در شهر مخچکالا، اما در این خیلی هوا نمی آیم. ما که سفری ما به داغستان و مخچکالا کم است، برای هوای گفتم جاهای تاریخی رو بینم. برای من دیگه جا لازم نیست. شهر و بازار و ترگای سنتر و خیلی چیزا نغز نمیبینم. فقط جای تاریخی، هوای تازه، لب بحر. اینا چیزای بعضی از چیزای دستی هستن. چیزای دستی. А сколько это стоит, тетя? 1000. Они все, смотри, А вы путать не будете? вот я отдам же, и будут у нас Ой. одинаковые. Может быть, нет, а хотя бы... А эта сумочка Я сколько хочу стоит? одинаковые, что у нас были. Катя, у нас Можно? у меня. Вот сумочка сколько стоит? 1200, да? Мать, возьми такой. اینا بینه هنر اینا یا بینه همه هنر در خانه می بافن سیاحان توریستان 1200 روبل 1200 روبلی سومچکا میخرن. اینم پول است، اینم زندگی است، اینم یک هنر است، مهنت حلال است. انا بینید این صندوق های همون قدیمه هستند. دیدید این قالین ها شالچه ها همون از همون دوره مونده اند. یا الله ششته مونده اند. А сколько стоит вот это? Там разные, там 2000 есть, это 2,5. Есть большая 3. Это настоящие медные только. Это 2,5, да, рублей? 1000 рублей. Дуним 1000 рубль. Кофеварка. А тоже мед, кардеги, мед. Давайте А вот это сколько стоит? Вот это? А? Вот это сколько стоит? 300 рублей. Сколько? 300 рублей. 200? Вот такие более. Там говорили. Есть такие, которые регулируются. Вот приведай. А вот эти тоже 200 рублей? Все по 300. Все по 300. По 200 эти тоже, да? По 300 они все, по 300. А, они по 300. Это 1000. Понятно. А эти? Тоже 200. 300. 300. Арабиде. Ана ин боғда ҷамъ мешуданду мешиштанд. хонҳо, почӯҳо, маҷлисҳо мегузаронданд дар як баландӣ, ҳавои тоза. бинед бисмилла. ана ин музей кададин диде аҷоибот чизора бине.
ҳама ин аз ҳамон вақти қадима. Кафгир боша. Кафгир. Мабин. Дек. Намакирак. Валио шумо бинед. Кузоҳо шумо бинед. Ин набинед? Чароғи қадима. Куза. Инаш кавлес будаста бараш кавлес. ҳама ин анамо даврҳои қадима чизо дар музеа диде ҳамаш қадимаа. бибинед дар ин кӯзаҳо яъне ина дохили музей шудем. бинед кӯзаҳои калон, дар ин кӯзаҳо оба мегирифтанд, дуға мегирифтанд, дегҳо, ин лаганҳоро бинед, пиёларо бинед. бинед аҷоибот, пиёлаҳоро бинед. ҳама ин ҳазорсолаҳо асри нӯ 1920 асри 1920. Ана бинед ин кавлес, ина наш кафгир. Ништек, ина наш вали калон. Аҷоибот. Музей город Дербент. Республика Дагестан. Костюм горца, бурка, папаха, башлик. Либоси кавказӣ. Кавказ мегӯем, Кавказ. Анхе либосо мепӯшиданд. Ана кинжала диде? Бинед кинжала. Дагестан. Кинжал. Дуэльный пистолет Дагестан. Асри 19. Аҷоиб пистолет. Сабля. Ана ино сабля будиян, сабля. Инаш шашка. Шамшироба. Ино ҷанг мекарданд солҳои қадим. Айҷо пистолет буду, автомат буду. Ба ҳамино душманоя зада несту нобуд мекарданд. Кувшина бинӣ, керамика ҳаст. Дар Тоҷикистон ҳам ҳаст, дар баъзе оилаҳо ҳаст, дар ҳамино дуғ мегирифтанд. Дар Кӯҳистон, дар қишлоқҷоҳо ҳаст. Кувшин ана асри 20 инаш. Инаш асри 20. Тарелка Дагестан асри 20. Инаш асри 20. Кувшин кӯза. Тарелка Дагестан. Кувшин кӯза. Скульптура, композиция Мусаханова. Водонасосная лента шерсть Дагестан, 20 век, асри 20. Лентаи пашмин. Ҳозир ҳам мебофанд ко барои гаҳвораҳо, барои кинчи. Дар Тоҷикистон ҳаст ҳамино. Слабойка. Аҷоиб. Ина бинед. Эрет кувшин. Эрет кувшин. Набинед эрет кувшин чӣ қадar калонай. Набинед. Ваза. Рог кост. 20 век. Асри 20. Бинена.
шоха бинед, трос, чалтан, ваза. У чалтан дерево. Сахарница, бинед дерево. 20 век. Ҳозирам ози асарина анохе сахарница уже дар ҳамин Кавказ мо дидем, дар бозору савдо мекунем қашро. Рок, ина шоҳа дигар. Як чизое ки аҷоиб. Мешавини ирет. Баъдан асос кушин кӯзара бини шумо. Қакалона ина чӣ хел мебардоштан як кас чанд кас. Аллоҳ шукр. Дигар музе медарем. Бисмилла. Ана ин самовара бине. Самовар. Самовар. Даваи қадима. Ин тарозуро бине. Навистаги даст расондан мумкин нест. Рука менетрогад. Тарозуи қадима. Наиш чӣ бошад? Нишам тарозу. Ин кӯзаҳо. Кӯзаҳо. Калин тарафа бинем. Ана. Кафгиру кавлезу. Табақчао. Набине. Аз қадим чиққа чизое буд, яъне аз ана айчӯ бине ина. Айчӯбай ана ҳаме. Бине чанд қакалонай. Ана инам аз чӯбай. Ҳозирам дар баъзе оилаҳо дар Тоҷикистон ҳаст. Ман медонам. Дар баъзе оилаҳо ҳаст. Ҳам хел чизо. Ана ин ришта ришта реси. Ришта. Ҳамаи чизи қадима музей кардиям. Халқ омада тамошо мекунад. Кӯзара бине. Омада тамошо мекунанд. Инам як даромад ва инҷо даромад. Дар ҳавои гарм чӣ қадар семои тоистон ҳамеққад туристҳо сайёҳо зиёд меоянд. хуб мешуда ватани мо ҳам хел музейҳо кунанд, тамоми чизҳои қадимаро монанд. Инам як роҳи пул кор кардан аст. ҳам аз таърихи Тоҷикистони мо бохабар мешаванд, ҳам даромад мешавад, ҳам ҷойҳои корӣ мешавад. беҳтар мешавад ки ҳам хел музейҳо дар ҳар як минтақа кушоянд, дар ҳар як район. Таърихи қадима доранд бисёр районҳои кӯҳистони. Горная стена Дербента. На. Нами Горная стена Дербента. Она наш общий вид Дербента. 1638 год. Из книги А. Олеария. Аз китоби А. Олеария гирифта шудааст. Анамин виде ҳози дидаи соли 1638 Дербент анаме хел будааст. Анамин шаҳри Дербенте ки ман аз боло нишон додам, анаме хел будааст. Диде ана таърихи Дербент. Дербент в 1796 год. Парисонку Сергеева. Ами шаҳри Дербент соли 1796. Ина рассом Г. Сергеева кашидааст. Анами Дербент анаме хел будааст. қад зебо будааст, ба ҳар ҳол хушрӯ будааст. Нет қалъа ана хел хонаҳо. Ози тараққӣ кардааст, тамоман калон шудааст ин Дербент.
Город Дербент, рисунок Гиппиуса Литогр А. Мюнстера, 1860 год. 1860 сол. Она шахри Дербент, город Дербент. Она меня с болони шумдам, она хелп даст. Соли 1860. زیاد подписчикои муҳтарамона мепурсанд куҷое рафтед навор гиред мо лаззат мебарем тамошо мекунем чунки басавод инсонҳо зиёд аст дар канали ютуби ман мехоҳанд фаҳманд таърихро хондан мехоҳанд ки бо аз пеш бинанд ана ба фикрам хато накунам дидед шаҳри Дербент анаи кӯҳҳо анавай қалъа ана машааллоҳ. Вот история эта крепость. Ин қалъаро таърихшабо дар баъзе ҷоҳо менависанд. Навистан метавонед ки хонед. Поён будем ана боло баромадем. Боло баромадем. Чақа қалъаи зебо буда. Гирду атроф ҳама сабз. Ханский дворец. Вытитадели. Гору. Половина 17 века. Реконструкция Сейхан Магомедова. Ин соли дар асри 17 сохта шудааст ё ки реконструкция шудааст аз тарафи хан Магомедова. Ҳама ино таърихчиҳо менависанд. Хондаанд, менависанд, мардум омада тамошо мекунанд. имрӯз борон аст. бисёр сайёҳон либосҳои барои борон пӯшиданд. Объект культурного наследия федерального значения. Первый каменная ступа. Ступа – одно из древнейших орудий труда человека, использующих для пола зерна и второе жернова. Третий каток для крыши. Четвертый древнейший зубцы Дербента и горной стены. Пятый предметы. Хай набад азами хонда бо тариха хонда муқоиса мекунед. Водоводы Дербента. 6 век и 19 век. Худи ҳами история Республика Дагестан, яъне таърихи ҳами ҷумҳурии Догистон агар хонед аз интернет дар Яндекс нависед, ҳама анамина мехонед. Ҳама анамина мехонед. Перевод қатъӣ мехонед. аҷоиб будаста дар кинои туркӣ мебинем ки ҳам хеле ҷода бисёр ҳамахе қадима гирифта. ҷа чӣ боша? ҷа маҳкам. Чӣ боша? Зиндоншон боша? Мумкин зиндон будагист. Тюрьма. Непонятно, это тюрьма, зиндан или что, непонятно, ничего не написано. Ичина истагинес, амо бинет, анхел чукур, анхел махкам кадаги. Ходжиж бобо тамошо кади. Ина таърихе ки хонда бошем, нака ай пеш мебинем ша. таърих агар дар вақти мактабхонӣ соз нахонда бошӣ, ай сар мегирӣ дар интернет хушрак мехонӣ. инҷа қадам мезананд ханҳо, подшоҳҳои давраи қадим, асрҳои 17, 18, 19. ин сол ба сол мерос ба мерос ба подшоҳо ин қаср ин ҳаминҷа мондагия крепост қалъа ба монанди қалъаи Ҳисор.
Ауз нарафтем, ауҷ болоро узор набинем. Рафтем. Ҳозир як шаҳрра мебинем. Аммо қалъаи Ҳисорам вай шид, навгонӣ шид, чӣ хушрӯ шид. Ҳама тамошо мераванд. Беҳтарин. Баландӣ баромадем, тез қадам мондам, шамол. Ана бинед. Аз қалъа, девораи қалъаро паҳмиша бинед, 1 метрай. 1 метрай. Ана бинед, Дарбанд. Дербент меган, Дарбанд меган. Ира бинед, кӯҳ, хонаҳоро бинед. Қалъа дар як баландии сохта шуда. Дар ҳами қалъа гирд ба гирд посбоно меистодан, ханҳоро, подшоҳоро назорат мебурдан. Ана ҷанастагӣ ки внимание пасти участок. Мақсад ҷар нашавед. Ина бинед, дар як баландӣ сохта шудааст ки тамоми шаҳрро, вақт майда буд шаҳр, посбонҳо назорат мебурданд аз болои ҳами қалъа. хато накунам, ин дар давраи Сосониён сохта шудааст ба фикрам. Дар давраи Сосониён бошад ба фикрам. таърихро бо варақ задан дар кор. Объект культурного наследия федеральное значение. Тюрьма, подземная, зиндан. Зиндан, регистрационный номер. Охраняется государством. Дидед, ана зиндон шон. Анами зиндон да мепартуфтан. Ханҳо, подшоҳо, ягон кас агар ҷиноят мекард, анами зиндон будааст. Дидед? Болоира намедонам маҳкам мекард я намекардян. Ина зиндоншам нишонтон додем. Зиндонам нишон додем. Ана дӯстон зиндона дидем. Ана диде қалъара чӣ хел гирд ба гирд бине. Дохил инҷа ҳама ҷо гаштем. Ҳозир бо баъзе ҷоша нагаштем. Мегардем. Ана диде, анами деворо, сурохиҳои девор дидед? Байни ҳами деворо барои чӣ маҳкам нест? Набуд. Аз инҷо посбоно нигаҳ мекарданд. Посбоно нигаҳ мекарданд. Дар шаҳр чӣ гапу хабар аст? Ягон душман ҳуҷум накунад гуфта. Дидед? Ана деворо чӣ қадар байнда қариби 1 ваҷаб, ним ваҷаб кушода. Рости, дидед? Туристо, сайёҳон группа мегарданд. гид ба онҳо нақл мекунад. Касе таърихро донад, худаш тез тамошо мекунад, навор мегирад, сурат мегирад, меравад, таксида мешина, меравад маркази шаҳр. Ман фақат кӯшиш дорам ки намози пешинро дар ҳамон масҷиди қадимаи ҷумъахонӣ, ҳамон даврае ки подшоҳон ханҳои пеш мехонданд, ҳамон масҷида намози пешина ҳамҷа хонем. барои ҳава тез гашта истодам. Тез гашта истодам ки гуфти Русо успет кунем. ҳами лесница бисёр гаштем ки ҳаккастомон баромад. Лесница бисёр. Инаби дарахтакои нав мева шинондиям. дидед ҳамҷа посбоно нигаҳ мекардам. ҳамхел нигаҳ мекардам. поёнора, шаҳра, болора. Бинед. Муҳофизо, охранники вот здесь стояли. Иҷа баромадан маънаст.
мумкин метарсан ягон кас меғалта ҷои баландтарин шай. дид ухе фуромада мешава анаҷа бо мефурем ҳами қалесниса бисёр бовар кунед иҷа яко ба фурсат бошӣ оста оста қадам мемонӣ монда намеше. аллоҳ шукр мо тез тез қадам монда истодем ки ҳамон масҷид рафта намоз хонем. набинедин навеста санго баъзе ҷош санги дора лоя заминиша камени саркофаги 11-17 век асри 11-17 анами сангҳо ай асри 11-17 борунамай саҳарси боридаистае дига ҳоҷи бобо зонтик гирифтае ман бе зонтик курткама шапкаша кашида гаштам. اون اوجا هم رفتن در کره اون اوجا چه این پنجره و دخرانیلی شیه این را بیچه کوفتیان قنیت نرفتیم طرف میریم یا نه اینجا چی باشه детали системы водоснабжения трубоҳош я би заборак шуна аҷоибот ҳаме қакалонае ки и қалъа гирд ба гирд девораи баланд подшоҳо чандта канизаку хизматгору чандтаи зану зиндагӣ карданд. оқибат аз саршон ҳама монд. оқибат аз сар монӣ нарафтанд нестанд. фақат сайёҳон туристон меоянд тамошо мекунанд ки ҳама хел подшоҳ ҳама хел хам буд. чанд зан дошт, чанд кӯдак дошт. фарзандошон чӣ хел буданд, заношон чӣ хел буданд, хислати худшон чӣ хел буд. оқибат ина ҳама аз саршон мон, ҳама холӣ. дунё ҳаминае. дунё ба касе вафо надорад. анаҷа як рафта тамошо кунем, агар вақт бошад хӯрок мехӯрем, баъд мерем масҷиди калони қадимаи ҳазорсолаҳо. бобиш агар вақт боша, вақт набоша масҷид мерем, намоз заруртаре. баъд мехӯрем. ҳана бинед. ина дидед дӯстон. ин аробара бина. ана нигаҳ ки ҷои шиштан инаи болода савзада мешиштиян онҷа суҳбат мекардем. диди и ароба шунай. ана хонача че намедонам деволора бе чӣ қадар аз сари чандино мондан инҷа. аку бо навгонӣ ба ҳар ҳол мекунанд. аз тамоми давлат, тамоми регион, минтақаҳо меянд инҷа барои ҳаваи рӯзторӯз бо навигарӣ ки масалан ана нӯшокиҳо инҷа минбаршон будае. минбари ҳам подшоҳо мешитиянд. мумкин минбар боша, наистагӣ нест чи.
Ана аз боло бинед. Аз боло. Қалъа ва шаҳри Дарбанд. И савза бине. Савза. Қадар зебо бо баҳор моҳи май чӣ хел аст? Беҳад зебо аст. Ҳоҷи бобо имрӯз чандуми майя? А? Чандуми май? 7 май. Число аёд меравад дар сафар. ҷои гаштугузори подшоҳҳои қадимаву ханҳо. Амин ҷои шиштаношуна. Ина чодарои ҳама қадима. Диди? Сангои девора бине. Юра чӣ хел бардошта мондан, аҷоиб буд, чӣ хел мондан. Он вақт техника набуда, ҳоҷи бобо. Трактор техника буд, не. Ана аҷоибиш ки чӣ хел иноя мондан, а? Ина баландиёша бе, баландоша. Ҳа? Намерам. Бихоҳӣ бира. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Қалеснисош баромадан фаромадан қин. Инҷа қаларо бинем бо ин тарафша. Ана. Қаларо диди? Чӣ хел сохтаам, чӣ хел меҳнат кардаам. Ба такси омадем, ҷа фур омадем. Шаҳри Дарбанд, Ҷумҳурии Доғистон. Город Дербанд, Республика Дагестан. Изменилось. Для нужд русского гарнизона было построено несколько помещений. Склады, лазареты и колебания офицерской гауптвахты. Она была построена по приказу генерала Ермолова по проекту русского инженера Карпова в 1827 году. Представляет собой прямоугольное здание из арочной галереи. Саида Адамова. Мораби кори дастиам ҳамаш. Девушкаи аслик Саида Адамова. Ручная работа. Дербентский музей, заповедник. Она. Какой век здесь? 3-4 век. 4-5 век. Асри чору панч. Она вино будем. Асри чору панч. Что фикр кне? Нешикастагиёш ҳамаш бисёр асри 3-4-5 то пайдоиши дини ислом будан. Ана набинед табақи чӯбия шикастай.
асрида 13 аю. Дидед? Ина ёфта тадқиқот бурдаанд, баъд монданда инҷо. ҳамин шикастаги ҳамааш қадимтарин чӯзам. Ине қадимтарин. Старинный орнамент Саида Адамова. Ҳамаи ручной работа. Бинед. Ҳами ай пашми гӯспандай бузай нигоҳ кунед. Орнамент Саида Адамова. Кори дастӣ. Самая главная свободная джума мечеть, одна из древнейших мечетей мира и самая древняя в России. В ней во время молитвы помещается около 6000 человек, площадь у нее большая. Во дворе мечети платаны растут, чинары. Их возраст достигает от 300 до 700 лет. Когда проходил всероссийский конкурс «Самое старое дерево в России» в 2020 году, один из этих платанов занял первое место. Но на границе с Азербайджаном, где есть лес Амурский, Лиановый, платаны, которые выступают в этом лице, они были старше, нежели эти. Их возраст достигает 900 лет. Они же Джума мечеть, еще одна квартальная мечеть Кархляр. Арбурат Джума мечеть Габзестайда. Наби, кори дасти Пашми Гуспандаш. Армянская церковь, памятник архитектуры, как церковь не функционирует, в ней находится музей прикладных искусств народа Дагестана. Но армяне, проживающие на территории, по праздникам посещают церковь. Ниже церковь христианский храм, Покровский собор, ныне действующий с 19 века, еврейская синагога, Еленума, видите, звезда Давида, с 1914 года действует, самый южный маяк России, Дербенский маяк. Художник построен маяк не так близко к берегу моря, но море отступило метров на 500. То есть сейчас маяк находится практически в центре города. Домик Петра Первого. По центру, видите, домик стоит? Да. Когда Петр Первый прибыл на территорию 23